духтаракҳои хушрӯсазаи назани саломатиё хубай хушхабар нигоҳ кунед. ана ми нуқтаи савдо да ҳар он чизе ки мебинен диден чӣ хад двойкачиҳои фасон, куртои хушрӯ, беҳад либосҳои фасонай ҳамаша 100 сомонӣ кардагиянд беғарз аз анамино. Инами двойкаҳо боша бо 70 сомонай. Диден чӣ хад двойкаҳои фасони замшай. Марҳамат иҷа ҷои якай аҳмадай. Каседа дар корай биёен бори чандум шид ма иҷара шумода тавсия метиҳам духтаро биёен ай пеш бо бинен боракошуна чанд намуди дига борои нав овардаган. Ина боз ҳам грандиозный акция баҳри анами муштариё пешниҳод шидагай. Инамино ҳамаш бора нав шудан диден пачка пачка ҳаст биёен духтарако беҳтарин нархҳо каси пешниҳод шидагай. Медонен ино 70 сомон. Диден двойкаҳои хушрӯ. Баъд ана туникаҳои қисми болора бинен ҳами туникаҳорам ангоранам қахушван ҳаминорам 70 сомон кардаган. Дига ҳар он чизе ки мебинен 100 сомон. бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза даян марамат биёен 9 қатор ҷои акая Аҳмад гӯя нишонтон метиҳанд. Агар омада натонен нависен дар равакак хучон шумода доставка мекунанд. боз ҳам новинка омад духтарако. ина нигоҳ кунед двойкачиҳои фасоне ки аксия сар дода буданд дар ёдтон боша духтаро 70 сомонӣ. ина бо омад марамат ҳамаи цветош омадагай успед кунен бо биёен замш вияй ҳам қахушрӯвай материалош. ина диден 70 сомон бовар мекунен. ум қахушрӯвай аз падрасткови сар карда то размери калона дорада. То духтаракои то чанд солара дора? то 50-52 пуша размер ҳастай. хулас ина марамат аям 44 то 52 пуша размер меёбен. ира бинен чӣ хе бо ваюш хушрӯвай расветкош. иҷа ҷои якай аҳмадай тамошобино акция доштан навор гирифта будем тамом шида буд нарасида буд одамода. ина марамат бори нав омад боз ҳам овардагиян биёен 70 сомон. омада натонен нависен доставкатон мекунанд. бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор. марҳамат. элон духтаракҳои хушрӯ нигоҳ кунен. аз аксияи навбатӣ қафо намонен бинен 160 сомона, 170 сомона, 130 сомона. ҳар он чизе ки дар инҷа анами хел нарх дошт ҳозир ҳамаша 100 сомон кардагиянд. бинен чӣ хел хушрӯвай двойкачо, ина халато ҳаст. ҳар он чизе ки мебинен 100 сомон. аксияи навбатӣ, аксияи калон дар ҷои акай Аҳмад. бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза даян марамат 9 қатор. агар омада натонен нависен доставкатон мекунанд. ина микрторам диден хушрӯвай ҳастанд ки чанд намудай анамиёям 100 сомон. инаи двойкаҳоям 100 сомон шидагай. ина инош боша 160-170 буданд. ҳаминошам 100 сомон шидагай. духтаро и шанса ай даст натиҳед. марамат либосгир бошен ҳатман биёен. анау каваёи боло бошад ҳамаш 70 сомон. туничкаҳои фасон ҳамаш 70 сомон. ина духтаракҳои хушрӯ ласина бурукои дархоститон бо омад боз ҳам аксия. нигоҳ кунен чӣ хел материалош фасони хушрӯвай 25 сомон кардагиянд. тамошобино бовар кунен беҳтарин вариантай. ина пачка пачка омадагай бори навай дар ҷои акай Аҳмад. ҳатман биёен. ина размеро ҳастай 25 сомонӣ. омада наметонед нависен доставкатон мекунанд. бинен чӣ хел хушрӯчаянд. 25 сомон шушта мепӯшанд ҳеҷчи намешава. бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор. марҳамат биёен духтаро.